ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯсторони сонаи канали Авто ТВ, мардуми ютубу мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 1 майи соли 2026 бениҳоят навори ҷолиб. Дӯстон, хоҳишманд ҳастам пайгирӣ кунед ва касоне ки нав омадед меҳмон бошед, агар лайк ва обуна шудан фаромӯш накунед. Ва шахсоне ки хонаи худшона мехоҳанд ки дар савдо бигузоред, хонаи, мошина, квартираи, мол маҳсулот, техника чизе бошад, бародарҷонон, мо гарантия қатъӣ савдо мекунем. Дар вақти нархгузории хонаи худ, бародарҷоно, як фикр кунед, агар арзанда бошад савдо мешавад. Дар ҳақиқат нархи қимат ки монден арзанда набошад, ин савдо намешавад. хоҳишманд ҳастам, бардаро аз аввал то охир наворо тамошо кунед. мегзарем ба эълони аввалмон. бубинед акнун дӯстон, бале дураст бениҳоят қимат. аз мо як пешниҳод кардам. касе ки зурш бурасад мехарад. квартираи фурӯшӣ дар Душанбе аст, дар маркази ноҳияи Рӯдакӣ дар Ленский. 2 комнатаро дар ошонаи 8 56 метри квадратӣ аст. бардаро ича новостройка. ремонт бошад, без ремонт, ҳолат бошад дар ҳисоби коробка. 339 000 сомонӣ ана ҳамин дом аст. дар 8 ошона, бародарҷонон, дар ана ҳамин дом. тамос гиред дӯстон, тариқи WhatsApp рақамҳои 909 88 боз 88 47. срочно бояд савдо кунем, мега дар маркази ноҳияи Рӯдакӣ аст. бардаро ина марҳамат, мора гуфтен ака илоҷ боша, ягон коробка ҳам пешниҳод ка. хуб дӯстон, ман комментарии ҳар як шуморо мехонам. мегзарем ба эълони дуюмон. боз квартираи фурӯшӣ дар Душанбе. инаш бошад дӯстон, дар поёни корвон аст, дар Фирдавсӣ. бардаро ҳамин мегӯянд ки борон бисёр боридааст, камтарак шаҳр об дорад. рост аст? магар агар рост бошад дар комментария нависед, хоҳишманд ҳастам. 2 комната аст. ин дар ошонаи якум 52 квадрат аст. бародарҷонон, 52 квадрат. ин дом ҳам бошад новостройка, не ҳолати ина дар ҳисоби коробка ҳисоб карда мегирем. бардаро 295 000 сомонӣ ин ҳамин квартира меган. рақамҳои 904 46 44 30. ҳам WhatsApp ва ҳам дасти ака. марҳамат, занг задан аз шумо ва харидорӣ карданам аз шумо. мегзарем ба эълони сеюмон. квартираи фурӯшӣ дӯстон дар Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, дар корвон бардаро назди масҷиди муфтида. 2 комната дорад дар якум этаж, 37 метри квадратӣ. иам новостройкаи ина бад бигирем. бардаро таъмираш бошад 100%. метавонед ки шумо баъд аз гирифтан даромада зиндагӣ кунед. нарх 350 000. 2 комната агай 37 квадрат дорад. рақамҳои тисел WhatsApp дасти акамон 931 15 56 61. ҳам WhatsApp ва ҳам дастӣ. хона боша, бародарҷонон, техпаспорт дорад. иҷа отоплениям ҳастай. ҳамом ҳоҷатхонаш ягай. бардаро ҳамом ҳоҷатхона як. рақамҳоро гуфта гузаштам. нарх маълум, бардаро назди масҷиди муфтидай. эълони чорум мегзарем. боз квартираи фурӯшӣ дар Зарафшон, иборат аз 2 ҳуҷра дар ошонаи Соколӣ, 48 метри квадратияй. ин ҳам бардаро новостройка. таъмираш бо таъмир 300 000 сомонӣ. нарх боз ҳатман муомила аз номи канали ман занг бизанед. бардаро муомилааш аз номи канали ман, бародарҷоно, занг бизанед. рақамҳои 38 32 480. WhatsApp дора акамон марҳамат 300 000 сомонӣ. бача айни ҳол 48 квадрата ёфтан бениҳоят душвор. ошонааш гуфтем дар ошонаи Соколӣ қарор дорад. новостройка таъмир каргай. ҳамин қадар ки подвал не бардаро. касе ки мисол намедонед Соколиш чия, ака дом мешавад дӯстон, хеле пояна кашта подвал ям хеле ё Соколин этаж яки зиндагӣ кардан мумкин. ана ака эълони панҷумон саросима нашем, бародарҷонон. бубинед ака квартира ҳатман баҳо бутен. квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, дар поёни корвон, наздики мошинбозор. бардаро назди мошинбозор дай. 2 комната детажкай. и бардаро нархша мегум қатъи квадраташ. хоҳишманд ҳастам, лайкора бизанед, ҳатман подписатсия кунед. футорошни ринок, бардаро бо таъмир. иҷа доми кӯнай, бардаро ина фаромӯш накунед. 43 квадратай 260 000 сомонӣ. инам хеле ҳолат хеле састаи қатъи. на марҳамат, агар ки бихоҳед рафта аз наздики ма як маротибаи дигар тафтиш кунед. рақамҳои охираш 23 занг бизанед. бардаро мегзарем ба эълони шашум. боз квартираи фурӯшӣ дӯстон дар Эгар аст.
дар 4 микрорайонаш иборат аз 2 ҳуҷра дар ошонаи панҷум. Дом бошад хашам доми 5 ошонага аст. Иҷа лифт нест. Инобат бигирем дӯстон. Таъмирш 100%. 295,000 сомонӣ нарх. Рақамҳои 3 то 7 00 91 90. ҳам ватсап ва ҳам дастӣ. Санузел мега сав мешенда. Мақсади гап ки ҳамом ҳоҷатхонаи ин якҷоя аст. Документҳоам 100%. Обу свет ҳастай дӯстон. Чиқар ки 10 содаи барқ аст, обам ҳаст. Даромада зиндагӣ мекунем. Мегзарем ба илони ҳафтумон дӯстони азиз, навори зинда. хоҳишмандам пайгирӣ ки на аз аввал то охир. Бубинед, квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, дар колхози Россия, дар доми 5 ошонага. Квартира бошад дар ошонаи панҷум. иборат аз як ҳуҷра 43 метри квадратӣ бо нархи 400,000 сомонӣ. ҳатман муомилаи хуб дорад. аз номи канали Авто ТВ бардор агар шумо занг занед. квартира ба бозори Корвон ва Саховат наздик аст бардор. Саховат наздик аст. ба мости 46 низ наздик бардор. назди беморхонаи калони Истиқлол дар наздикиаш ҳаст. беморхонаи замонави аст бардор. ҳам хеле хуб таъмири нағз дорад. акнун рости як маротибаи дигар аз наздик рафта бинед, боз хуб мешавад. бениҳоят ду рақам гузоштагем. нарх 400,000. як ҳуҷра дорад 43 метри квадратӣ. рақамҳои 918 33 32 83. инам ватсап. рақамҳои 871 03 33 00. дар ин бошад дастӣ. барои зиндагӣ обод, ором, осуда беҳад қулай аст бардор. масъалаи свет бардор ҷона, иҷо мушкил нест. хона ягон хел яъне ҷиҳати таъмир кардан ягон мушкиле нест. хулоса хона тайёра бардор азиз. диден ҳамомшам бо ҳоҷатхонаш як аст. сав мешиянда меяку. ин нархе ки дӯстон ҳаст, боз муомилаи хуб ҳам дорад. инро хоҳишманд ҳастам ба инобат гирин. ҳай хонаи тайёр то ҳадди имкон бардорҷону ма пастаратса мекунем ки шумо дам як чизи хуб пешниҳод кунам. эълони ҳаштум мегзарем. хонаи фурӯшӣ дӯстон дар Душанбе. ин замине аст дар ноҳияи Фирдавсӣ, дар маҳаллаи ҳосирот. маҳаллаи ҳосирот чунин маҳалла аст бардору дар Фирдавсӣ. 3 комната 2 сотиқ замин дорад. ана ҳамин 3 комнатара дар 64 метри квадратӣ сохтаган. таъмираш бошад бо таъмир. аки якда ҷои мелиши дига ҳам дорад. якда даводави дигар ростига бардорҷон дорад. ана 550,000 сомонӣ нарх. рақамҳои 918 45 15 24. дар ин ватсап аст ва ҳам дастӣ метавонед ки шумо муроҷиат кунед. ҳуҷҷатҳо бошад тариқи шаҳрномавӣ. инам ба инобат гиред. эълони наҳум мегзарем. ганда хом гуфтааст. хонаи фурӯшӣ дӯстон дар шаҳри Душанбе. дар деҳаи Симиганҷ наздик ба Ваҳдат аст. наздикии Ваҳдат да. иборат аз 3 ҳуҷра 4 сотиқ замин. ҳамин 3 ҳуҷрара дар 70 квадрат сохтаган. таъмираш бошад бениҳоят хуб. даромада зиндагӣ кардан аста халос. 4 сотиқи замин дорад. ҳақ ҳамсоё хушрак амр ба сар бурда истодаанд дӯстон. рақамҳои 988 36 77 37. ҳам ватсап ва ҳам дастӣ. нарх бошад 320,000 сомонӣ. таъмираш бошад бо таъмир. мегзарем ба эълони даҳумон дӯстон. боз квартираи фурӯшӣ дӯстон дар Ҳисор. дар доми Устонобод. бениҳоят устои хуб аст. яъне ки устои ширинсухан, ширинкор. аз ҳамин сабаб бардоро дома номи Устонободда гузоштаган. дар наздикии автовокзали шаҳри Ҳисор. як комната дар ошонаи 12 45 метри квадратира дар бар мегирад. ин ҳам дӯстон новостройка аст. 415,000 сомонӣ нарх дорад. рақамҳои 908 48 92 92. ҳам ватсап ва ҳам дастияка марҳамат. фақат муроҷиат кунед. техпаспорт дорад.
оби скважини ҳам дора бардору. хулоса масъалаи свет мушкил нест. бардор азиз, ба охири барнома расидем. лайкаро фаромӯш накунед, ҳатман обуна шавен. квартира бошад бихоҳед ки зуд савдо кунед, ҳатман дар рақамҳои рӯи норбуда бародаро муроҷиат кунед. нарх навоҳои хонаҳои худтон ку дӯстон ба нархаш арзанда монед, бовар кунед дар як навор савдо мекунед. ба шумо ташаккур ки то ҳамин дам бо ман будед. наворро тамошо кардем, лайк монед. ман аз ин миннатдор. то наворҳои оянда худованд ёру мададгортон бошаду паноҳтон ба худо дӯстон.